мардҳое ки барои занҳои бегона асал ҷон хурмтаву мурмта карда гап мезанед, кани ғайрату номуси мусалмонии шумо. магар як марди мусалмон ки ба рӯзи ҳисобу ҷазо боварӣ дора ҳамин хел суҳбат мекунад бо мардҳои бегона. занҳое ки як марди бегонара пари ниманай мегаву ура асал мегаву ҷони ман мега, кани шарму ҳаёи шумо. магар як зани мусалмоне ки ба рӯзи ҳисобу ҷазо боварӣ дора бо марди бегона ҳамин хел суҳбат мекуна, нарм суҳбат мекуна, хурмтаву мурмта када гап мезана. оё шумо аз аллоҳ наметарсед? оё шумо медонед ки аллоҳи раббулоламин дар қуръон мефармояд фала тақдъна билқавли, эй занҳо шумо нарм суҳбат накунед бо мардҳои бегона. яъне дар ҳамон ҳолате ки зарурат пеш мебиёяд шумо бо мардҳои бегона нарм суҳбат накунед, вале шумо мардҳои бегонара хурмтаву мурмта мекунед, асҳал ҷонум када гап мезанед. оё шумо аз аллоҳ наметарсед? кани ӯ иззату шаҳомати як зани мусалмон ки дар шумо бояд дида шавад. шумо рӯзи ҳисобу ҷазоро фаромӯш кардед. пас ира будонед ки дар ҳамин дунё зиллату хорӣ, шармандагӣ сарнавишти шумо ҳастад.